Ассалому алейкум, ҳамватанон ва тоҷикони олам, пурзабони олам. Ман дар бораи эҳтиром падару модар барои шумо мисоли ин мавзӯъи имрӯз интихоб кардам. Дар сураҳои Қуръон, дар сураи Луқмон, дар сураи Аҳқоф омадааст, ки падару модар вақте ки пир мешавад, дар пирияшон мисол дар зери қанати худон гирен ва вақте ки мисол ки монда шуден уф нагӯен дар пеши падару модар, нагӯен ки монда шудам, нагӯен ки ман дигар мисол ки қувват надорам ё ки тавоноӣ надорам, наметавонам. Ин гапҳоро пеши падару модар бояд нагӯед дар вақти пиришон. Одам ки пир шуд мисли кӯдак мешавад, 70 сола боло шуд. Дар сураи Аҳқоф омадаги дар тафсири оятҳои 14-15 ки мисол вақте инсон аз 40 боло мешавад, 50, 60, 70 ки боло шуд, мисли кӯдак мешавад. Мисли кӯдак бояд рафтор кунем бо ҳамон одами пире ки аз 70 боло аст. Мисли кӯдак ними шаб бедор мешавад, гӯшна мешавад ё ки ташна мешавад, як қатра об мехоҳад, як газ нон мехоҳад, бисёр намехоҳад. Ҳамона ки додем ором хоб мекунад. Ё ки мисли кӯдак шаб хоб намекунад, бехобӣ мекашад. Мегӯяд ки рӯ то тараф чӣ нигоҳ дорӣ? Падари раҳматӣ меҳам хеле мегӯфт: рӯ то тараф духтарҷон, чӣ нигоҳ дорӣ, нигоҳ накун. Ва падарам қати ба шӯхӣ карда ё ки ояти Қуръон хонда, ором карда, баъд массаж мекардам сарашона, бо чоҳоршона, дасташона хоб мекарданд. Хоб баъд манам бисёр гапҳо карданд, ки чӣ хел духтаре ки оташа нигоҳ мекунад, бачаҳош нигоҳ намекунад. Хеле гапҳо гуфтам, дар кор нест. Падару модар ҳаққи ҳам духтар аст, ҳам ҳаққи писар. Кадомеш ки тонист бояд ки чӣ кунад? Нигоҳ кунад, дар таги қаноти худаш бояд гирад. Лозим нест аз паси одам гап задан. Чӣ хел бачаҳош оташа нигоҳ накарда, духтараш нигоҳ карда, ё ки духтарош оташа нигоҳ накарда, бачааш нигоҳ карда. Ин гапҳоро биё монем як тараф монем, бас кунем ҳами айбҷоию, кунҷковию, чӣ мегӯянд, камбудии одаморо кофтанда. Бояд ки барои худмон як чӣ мегӯянд, тушае барои қиёмат бояд тайёр карда бошем. Мегӯяд ки дар мисолҳояше ки: «Эй бародар, хоки поят тӯтиё, гар ту моро дӯст медорӣ биё. Мо ки мурдем зи фироқи рӯи ту, баъди мурдан хоҳ биё, хоҳ наё». Мо дорем ку шеър, ки дар зиндагиам намекунӣ ёд, баъд аз мурдан чӣ мекунӣ фарёд. Вақте ки падарам то зинда буданаш нигоҳ кардам, баъд вақти падарам аз дунё гузашт, ба наҳша хӯрдам, бастам об дар ҳалқаш чакондам, васияташу ҳамаашо дар пеши худам падарам раҳматӣ карда. Рӯз буд соати 1 рӯз буд падарам аз дунё гузашт. Ба бародари калонӣ гуфт, ки шумо бо кӯдакони майда ҳастед, кӯдакатон майда наравед, ки доду фиғон мекунанд, кӯдакҳо метарсанд. Маро гуфтанд, ки озод карданд, аз рӯи марг рафтанд. Хештаворам гуфтанд, ки ина духтараш мефаҳмидагӣ падараша нигоҳ кард, бо дар рӯи марги падараш наомад. Як феъли беҷо аст, ки ин феъл то ҳозир дар мо ҳаст, ки дар зиндагиш чизе кардӣ накардӣ ба назар намегиранд. Аллоҳ таоло дидагӣ гуфти раҳмати модарам, ки дар назди Аллоҳ таоло ма бояд ки кори неке ба назар гирифта шуда бошад, дар назди Аллоҳ таоло пок бошум. Одамон чизе ки мегӯянд, гуфтам, мегӯянд даҳани одамонро пӯшида наметавонем. Модар раҳмати мегӯфт, ҳеҷ гоҳ ту даҳони одамонро пӯшида наметавонӣ, барои ки касбшона, ҳунаршона, ҳамин касбшон қати мераванд, гапковию, кунҷковию, айбҷӯӣ. Мара гуфтанд, ки чӣ хеле аст, ки дар рӯи марги падараш наомад. Ҳеҷ гап не. Худнишонтӣ бояд кунем, бояд нола чӣ кунем, дар пеши одамон нишон диҳем. Ва худнишонтӣ дар сурае чӣ омадаги ку маъун дар ояти Қуръон дар пораи 30 омадаги ку касое ки нишон медиҳанд, худнамоӣ мекунанд. Худнамоӣ гуноҳист бузург аст дар назди Аллоҳ таоло. Набояд ки мо худнамоӣ кунем, мо дар зиндагӣ бояд кунем. Падару модарам мегӯянд, ку дар зиндагӣ бояд нигоҳ кунем. Баъд аз мурдан дигар чӣ биёӣ, чӣ наёӣ. Ина дар бораи эҳтироми падару модар. Бозе падару модар одамои ёш, ҷонозӣ тамом писанд намекунанд. Гапошон гап намекунанд. Ман 38 сола будам, модарам аз дунё гузашт, 44 сола будам, падарам аз дунё гузашт. Ягон маротиба ба рӯи падару модар нигоҳ кардагӣ нестам. 2 та диплом доштам, 2 та дипломи олӣ. Ягон бор напурсидам падарамро, ки гапи шумо дуруст ё ки модарамро, ки гапи шумо дуруст аст. Доим мегуфтам, ки хоп шудаст падарҷон, модарҷон, гапатон дуруст. 100% мегуфтам. Барои ки падару модар аст. Мо ҳақ надорем дар падару модар бигӯем, ки астағфируллоҳ, ту чӣ гуфтисти ё ки чӣ? Не, ин гуноҳ аст дар назди Аллоҳ таоло. Падару модарро ноэҳтиром кардан ин гуноҳест, ки Аллоҳ таоло ҷазоашо ҳам дар дунё медиҳад, ҳам дар қиёмат медиҳад. Мегӯяд дар як ояти дигар дар Қуръон, ки Худованд ризо аст аз он нафаре, ки аз он падару модар ризо бошад. Падару модар аз ман ки ризо ки бошад, Аллоҳ таоло аз ман ризо аст. Падару модари ман аз ман ризо рафтагӣ, ман хушбахттарин инсон ҳастам. Хушбахттарин инсон ҳастам, ки касе маро чизе ки мегӯяд ба зарари худша. Касе маро ки мисол мегӯяд, ки ту дар мини ютуб гуфтесиян, ку ту пир шудӣ чиқор мекунӣ видео снимат карда. Мо пир шудем маъно надорад, ки чизе ки Худованд ба мо додааст, ӯ савода хаб карда шинам, бояд расонам ба халқ. Он таҷрибае ки дар ман Аллоҳ таоло дода, падару модарам чӣ гуна нигоҳ карданд, ба одамон бояд, ки
намуна мисол бояд биёрам. Ман ки хаб карда шинам донистаи худо нарасонам ба як кас. Агар ҷо медонам ки падару модарро чӣ гуна нигоҳубин кардам дар кора, дар пириш одам чӣ гуна мешавад. Ҳар касе гапа гуфта наметавонад, ҳар касе ин корро кардагӣ нест, ҳар кас аҳудаи инро ба одамҳо расонидан наметавонад. Бигӯяд ку худованд касеро баҳри чизе офарид, бар ӯ он чизро осон гардонид. Худованд ҳар касе баҳри чизе офаридагӣ, як касе баҳри рассомӣ офарида, як касе баҳри ронандагӣ, як касе баҳри чӣ мегӯянд сарояндагӣ, як касе баҳри раққосагӣ. Маро баҳри суханронӣ Худованд офаридагӣ. Суханам мебояд ки бахшиш ба одамо бояд ки расонад. бояд ки ба одамо бояд ки расонам. Сухан бахшиш зиёд. Софамам нагӯм, колиам қадар нандошам ки ба хотири Худованд ба шумо бояд ки расонам суханҳое ки дар ҳаёти худам кардам. Иншоалло. лайк, подписаться фаромӯш накунед. ҳамватанон, ҳамзабонони азиз.